салом дӯстон. бозии байни дастаҳои Барселона ва Атлетико Мадрид ҳамчун ҷанги воқеии титанҳо интизор мешуд ва таърихи дастаҳо танҳо интригаҳоро илова мекард. каталониҳо бо вуҷуди тамоми кӯшишҳо ва лаҳзаҳои аҷиби худ дар мавсим натавонистанд суботро нигоҳ доранд. бозиҳои олиҷанобро бо нокомиҳо такрор ба такрор иваз мекарданд. пеш аз вохӯрӣ бо мадридиҳо онҳо аз рӯи шумораи голҳо дар ла лига беҳтарин боқӣ монданд. аммо Барселона як ҳадафи муҳим дошт: барқарор кардани шакли худ ва анҷом додани даври аввал бо садрнишинӣ дар ҷадвали ла лига. дар навбати худ Атлетико Мадрид бо унвони мудофиаи боэътимоди чемпионат баромад ва дар сурати пирӯзӣ метавонистанд ки ҷойи аввалро ишғол кунанд. аммо барои Симеоне як лаҳзаи равонӣ низ муҳим буд ки дар 36 вохӯрӣ бо Барселона ӯ танҳо 5 маротиба пирӯз гашта буду дар сафар бошад, мадридиҳо ҳеҷ гоҳ пирӯз нашуда буданд. ин вохӯрӣ имконияти қатъ кардани силсилаи номуваффақ буд ва мебинем ки бозӣ чӣ гуна ҷараён гирифт. ёдовар мешавем ки шоми имрӯз дастаи дигари болоҷои ҷадвали ла лига Реал Мадрид низ бозии худро доир мекунад ва дар хонаи худ Севильяро қабул мекунад. ин бозӣ барои шогирдони Анчелоти душвор мегузарад ва нақши муҳим барои нигоҳ доштани мавқеъ дар болоҷои ҷадвал мебозад. шумо метавонед фаворити худро аз ин бозӣ бо 1x интихоб кунед ва фоидаи пулӣ низ ба даст оред. он ҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад то 8000 сомонии бонус дар аввалин пардохт бо промокоди TG БАРСА пешниҳод мешавад. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. тамошобинон дар варзишгоҳ ҳис мекарданд ки аз дақиқаҳои аввали дидор дар майдон энергия таркида истодааст. Барселона фишори баланди хоси худро ба кор бурд ки Облакро ба хатогӣ кардан маҷбур мекард, аммо ҳеҷ яке аз ҳамлаҳои мизбонон натавонист бо гол табдил ёбад. Рафиня аз фланги рост кӯшиш мекард ки дарвозаи Атлетикоро рахна кунад, аммо ҳамеша дар роҳ бо мудофиаи хуби муҳофизатгарон рӯбарӯ мешуд ва Фирмин Лопес наметавонист ки дар ҳолатҳое ба тӯб дақиқ бирасад. ҳар лаҳза ҳалкунанда менамуд, аммо дақиқӣ намерасид. Атлетико Мадрид устувор истода буд ва танҳо ҳамлаҳои нодири муқобили худро истифода мебурданд, аммо онҳо низ чизи дилхоҳро намеоварданд. дар миёнаи нимаи аввал Барселона ба мақсади худ расид. Педри кори калонро иҷро намуд ва тӯбро ба Гави ирсол намуд ки онро ба дарвозаи холӣ равон карда ҳисобро боз намуданд. пас аз ин Атлетико Мадрид ба ҳамла пардохт, аммо лаҳзае ки Гризман кӯшиш кард ки ҳолати стандартиро истифода барад, ҳамла бо фол анҷом ёфт. дар дақиқаҳои боқимондаи қисми аввал мадридиҳо натавонистанд ба дарвоза ягон зарбае бизананд, дар ҳоле ки каталониҳо бори дигар имконияти хуби худро иҷро карда натавонистанд. Рафиня ки бо Облак як ба як баромад, зарбааш нодақиқ анҷом ёфт. қисми дуюм бо он оғоз ёфт ки Атлетико Мадрид ба таври назаррас фаъол шуд. ҳимоятгарони Барселона наметавонистанд дар ҳамлаҳои зуд муқобилият кунанд ва хатогиҳо дар мудофиат то рафт равшантар мешуд. дар дақиқаи 62 пас аз ҳамлаи тезкор Алварес ва Бориос тӯбро дар фланги чап бозӣ карданд ва ҳамла бо голи олиҷаноби Де Паул ба анҷом расид. зарбаи ӯ аз пои рост дақиқ ва фиребгарона буд ки ба Атлетико баробариро овард. дар ҳамин ҳол Барса хатогиро идома медод. имконияти навбатиро амалӣ накарданд ва сарфи назар аз фишор Атлетико Мадрид тоб меовард. аммо дар дақиқаҳои илова кардаи довар он чизе рӯй дод ки шояд аз ҷониби бисёриҳо пешгӯӣ нашуда бошад. Малина аз хатогиҳои дифоъгарони каталониҳо истифода бурда тӯбро аз фланги рост гузаронд ки дар он Серло тӯбро бо як расишаш ба кунҷи болоии дарвозаи Пеня фиристонд. 1-2 ғалабаи ғайричашмдошти Атлетико Мадрид. ин ғалаба ба шогирдони Диего Симеоне имкон дод ки онҳо дар премьера пешсафи ҷадвал шаванд. ҳамзамон рекорди нав дар фаъолияти сармураббӣ дар бозиҳо муқобили Барселона ба қайд гирифта шуд. маҳз чунин бозиҳо хотиррасон мекунанд ки дар футбол монанди ҳаёт баъзан имконият фароҳам овардан кофӣ нест. шумо бояд онро амалӣ кунед. Атлетико Мадрид тоб овард ва Барселона барои хатогиҳои худ дар дақиқаҳои охири бозӣ ҷазои сазоворро гирифт. шумо нокомиҳои охири Барселонаро чӣ хел шарҳ медиҳед? ҳатман фикру назари худро дар комментария қайд кунед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. то боздид дӯстон.